Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам, ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Дӯстони азиз, навори гузашта ма ба фикрам, ки гуфта будам, ки мо Доғистон рафтестем. Иҷа инам хеле дашту майдони шаҳри Доғистон. Доғистон мо як шаҳрш рафтем, ӯ шаҳр номаш ана ҳам хеле Кизилюрт будааст. Дар ҳамин шаҳри Кизилюрт, мисол, падару модари ма қати акам, зану фарзандош зиндагӣ мекунад. Шаҳри Доғистон ранги, гуфти гапҳо, Тоҷикистони худмон. Ягон чиша нафаҳмидум. Ҳама, мисол, мӯмину мусулмон. Гуфти худам, ки бамазза помидору бодринг. Ростӣ, дари Москва агар ай ларокҳо, мисол, помидор бигирӣ, қиматтара, бамазза. Айхел магазинҳода помидори бамазза нест, ҳамаш парникай, мазза надорад. Бодрингуш ку бо тамоман. Иҷа хай амхе гарм, ранги Тоҷикистон гарм, меваҳош, сабзавотош ҳамаш ранги ватани худмон, бамазза. Чи, халқаш беҳад инсони хуб, машааллоҳ, дар хайру садақа баҳона доранд, машааллоҳ. Лекин хидмат дар иҷа бегона ҳис накардам, ранги ватани худмон. Ака, мисол, лафзшона надонумам, хай ва ё забони русӣ қати гап мезананд, лекин чи, хеле хай халқи хуб да, ҳаду ҳамсоягӣ қати, мисол, рафту омад қати беҳад инсонои хуб. Ба ростӣ, ма ами либосҳои тоҷикии миллии худмон қати мегаштум, киртаву изор мепӯшиду мегаштум. Мисол, хел нигоҳ мекарданд ва ёда дига хел да нигоҳ мекардану не ки мехеле мепурсиданд: мақсад, шумо ай куҷое? Мо мегуфтем, ай Тоҷикистон. Ҳайрон мемонданд: чӣ хел, мақсад, шумо дар иҷа чӣ кор мекунед? Ман гуфтам, ки иҷа ман тамошо омадам, 3 моҳа каникулӣ. Хурсанд мешиданд. Ба иҷа мо хай ҳозир мо ай пеши хонаи акам гузаштем. Ака, бигем, акам дар шаҳр зиндагӣ кардесай, а мо боша ай шаҳр мошин қати мумкин ки як 5 минут раҳ бошада, 5 минут ҳам нест. Мисол, квартираи мо хонаи заминӣ будак, дачный посёлок мегӯянд, дачный посёлокда будем. Ин хонаи дачный посёлок як ҷураи дадам буд. Вай, намедонам, ду хона доштай, се хона доштай, ки хай як хонаша мо дадод, ки, мақсад, зиндагӣ кунем. Ин хонаҳода ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад. Ба мо ҳамонҷа истодем. Хонаҳои акам сексия ҳай, духонагӣ, худаш, шукр, панҷта бача дора, панҷта фарзанд дора. Барои ҳамон қадр мо дар оҷа наистодем. Мо отдельно, мақсад, зиндагӣ кардем. Иҷа, ака, бигем, ай шаҳр мо посёлок рафтестем. Инами ранги ватани худмон, ранги Тоҷикистони худмон. Хонаҳошон инам хеле хонаҳои заминӣ. Хай, намедонам, чӣ ба ки мада маъқул шидак. Дар пеши хонамон ана ҳами ов будак. Овда гап нест. Ча бачаҳо бозӣ мекарданд. Баъд моря рафтагием. Ҳоли ма моряра шумода, иншолло, ки нишон медиҳем, Каспический моря. Иҷа мо расидем, и ҳавлинчай, ана ҳамихели меваҳо, олучабандак. Ака, ма чанд қашид ай дарахт мева хӯрдагӣ набудум. Мо ҳамиҷа мевара шикамсер хӯрдем, фарзандомам, худмам. Ростӣ, ма хона ҳавлӣ боша, сексия боша, мада фарқш нест. Ай сексияда ҳавлиро нағз мебинам, ки саҳар мехезӣ, ҳавлини худатда. Хонаи хуштоманам, дар хонамон ҳавлӣ буд, саҳарҳо дар каравот мешиштем, ҳавои тоза. Иҷада мебуромадам, ҳамхе хонаи хуштоманам да ёдум мезад. Баъд дӯстони азиз, ма чанд сол шидагӣ тут хӯрдагӣ нестам. Мо иҷа ранги ам калои нодида тута хомохом хӯрдем. Агар не и чи сиёҳ мешава. Мепаза сиёҳ мешава, боло болоашда сиёҳ шидагие. Мо ҳамин хел дига хомохом кандем, ҳамаша хӯрдем. Тута чанд сол шид нахӯрдем, бо ака ай дарахташ бо нахӯрдем. Хе ҳушмон рафт да тут. Бачаҳомам, хидмам. Хайр, ростӣ намедонам чӣ ба хушрӯ да хушрӯ истироҳат кардем. Дар шаҳри Доғистон хидмона бегона ҳис накардем. Иҷа и мардак дута ҳавлира 6 сотиқи ду ҳавлира якта кардай 12 сотиқ заминай. 12 сотиқ заминда дарахт шинондагиай, дарахтош қадошон пастай, лекин пури мева. Бахай хона сохта яка ҳаминҷа мондаю. Бо хона дорад дар шаҳр. Чи дар иҷа ҳеҷ ка не. Дашту майдон ҳама холӣ. Ӯ мардака мефоридааст, ки як кас боша ҳаминҷа беставу ба ҳами дарахтоша нигоҳ кунада. Ба хай мо дарахтоша нигоҳ кардем, ки ма меваоша хӯрдем. Иҷа баъдам хеле шашлик кардем, дӯстони азиз. Шашлик кардем, хӯрдем шашлики мурғӣ. Ака бо ҳавлини худат боша як чи ним чи мекунӣ. Дар ҳавлӣ ош кардем, оши аловӣ хӯрдем. Ана иҷа и ҷиянмай, ака и ҷияни ма пишака дидагӣ неку. И пишака дидай ҳуш рафтай. Агар не и пишака ай куҷое омадай, мо наовардем, ай куҷое омадай. Барои ҷиянам мондемша, гуфтем хай қатъиян пишак беста. Best Rap Stars Records. Шон МС. Эй касое ки падарену дар мулки ғариб пешай рафтан ва пешай бар нагаштан, як чира донанд: дар хона кӯдаке интизорай ва ҳар рӯзу пеши ҷӯроошда нақл мекунад, ки оли атай ма меоя, ма дай хеле чиз меора ё хеле ҷо мебарам. Интизорай кӯдаке. Кӯдак будам, очам гуфт: атад Россия рафта, великат мехара, ранги ҷурат берун да ҳайка. Хирсан шидим, ки марам великдор мешам. Кӯчада гуфтам: атам велик ма меқапа пеши ҷурамда, намемона бағалтам, нигоҳам мекна кӯчада. Неки нафаҳмидам, зану кӯдакдор будай уҷада. Шабо пешай хов очам мегуфт: саҳри великат мия. Неки на велик омад, на атам ай Россия. Зимистон шидата великам дар кор нест, худат биё. Чанд қа бугум, самолёти ҳавоӣ атама биёр. Соли нав шид, кӯдакора атош ҳар ҷо бурдаг. Ман бобой барфирам надидам, атам ҳеҷ ҷом набурдаг. Очам бозор да савдо дошт, ман ёрдам додам очама, кетиёмам даридай, боронай таршид почама. Ман фақат як гап доштам, як мақсад, як ният: э худоҷон, каятай ма меоя ай Россия, ки да пеши шерои аз ёд кадагима хонам ба ханда бига баҳот панҷ молодец бачаҷону. Ма қатъи Аҳмад ҷанг шидам, мара зад, манам задамаш, баъд атаю мара ҷанг кард. Атай ма куҷода, ки пушти ма бигира? Ӯ бесоҳибам нагам, ба гиря гуфтам: э худоҷон, тез биёя атам. Ата ҷуроҳои мада атош сумка харидаю во мактаб мераванд, мешаванд синфи як. Кай ту мактаб мебарим, кай мада сумка мехарӣ, кай мада ранги юво кастуну бурук мехарӣ, кай меёй мара мегирӣ ай байни талабом, кай ту мада мехарӣ ата китоби алифбо? Ту биё мара бозор бар, пӯшока чеки таланда. Очам чизои арзон мехара, ба тез медара. Биё атаҷон хона, охи ма ёд кардам, ма да мактаб барои падар чанд шеър аз ёд кардам. Соло гузашта бучид мактаб, ай падар хабар нест, бовар ки дар ягон ҷо чени мактаб мададар нест. Ман ҳар рӯз дарсхонӣ немерафтам ки мазоқ кунанд. Ҳақ дорам вақте ки падарам ҳақ дошта ки ёқ кунам. Як кӯдаки бегуноҳта чихе партофтӣ рафтӣ, кӯдакията дӯстдорта чихе партофтӣ рафтӣ, хӯроки мо зиёдӣ монда чизай дастархони хола. Мардам мошиндор шида велики ман наёмад ғойлам. Амғулой ман фикри донишгоҳ, ма да фикри кор. Умри ман ва модар ма сӯзонди, кош мекарден ма абор. Кош намедидам дунёра ё ту вори падарам, мумкин ман намебудам. Модарам шу мекардай сара, мумкин зиндагии хуб меёфт агар намебудам. Ма ҳаёти занака аввал ту сӯзонди, баъд ма тираи қассолда як бор ғамат надод номусат. Вақте механдида кӯдакои зани урусат, як бор дахандаю во гирияи ма да ёдам назад. Як борам фикр накардӣ ки ту бодори фарзанд, вақте ёра мактаб бурдӣ да ёдам назадам. Ма чӣ гуноҳ кардам ки ай ма боло донисти? Як занга гуноҳу ма мебуда та гуфта дахчоха кард будум. Ма ҳамун кӯдаки наски каша поҷиқа кард будум. Ма ҳамун кӯдаке дар хаёлаш аташ герой буд, не ки калониш нафаҳмид ки аташаю безор буд. Чӣ қадар азобам додӣ, не ки раҳмат ба ҳамаш як насиҳат накардӣ. Бачам носа сигарет накашай, ман фарзанди хуб намеброя. Майли ба хайра, не ки беҳтарин падар мешама дар оянда. Мара ёд надодӣ чӣ кардана чӣ накардана, не ки як чира ёд гирифтум ранги ту набудана. Ман бо ёдат мекунам, ба ӯқа коре кардӣ, бо дуо мекунам дар ҳаққат барое ки падарми. Дам пеш магазин истодагӣ будам апа. Ҳа? Охи ина город. Ина ай город омадем. Умар? Ина ай город омадем бачам. Мошин. Умар яним бе. Амҷа Махачкала. Айзе. Ҷа Кизилюра. Ҷа Кизилюра, амна Махачкала мекура. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат ки навори моро тамошо мекунед. Аллоҳ ай шумо розӣ боша. Дӯстони азиз, эҷа мо бегаҳай ака бигем ки ами шаҳр омадем. Дачный посёлок дута магазинай. Вақте ки магазин мерай, чизе ки дар кортай намеёвӣ. Баъд иҷа ака магазинҳои калон калонай, ҳамҷа меоем харид мекунему, баъд мошин мегирем мерем. Баъд дӯстони азиз, иҷа чагалдак пухтам. Рости чагалдакҳом ба дилам наомаданд, намедонам чӣ ба ки ба дилам наомад. Ман нағз мебинам чагалдака, мисол ранги пирожки хай сер зелениш мекунию зиврабоида тар мекунӣ мехӯрӣ, ба мазза ҳай. Дурай ватан ба дидори як тоҷики дигар хирсанд мешай, ба дидори як шиносат бениҳоят шод мешай, дидори як дӯсти як ҳамсоя бари ранги як тӯй хирсандӣ мета. Не ки бо ёди оча, не ки бо дидори очаҷон, ҳар рӯз ва ҳар шаб дар хоб мекушад ки кай биниш. Як як хумори кӯчаҳои ватан мегирам ҳар рӯз, як як хумори чақчақҳои атам мегирам ҳар рӯз. Ма ҳамун ғарибе ки ёд кард кентошу точкаша, ма ҳамун ғарибачае ки сах ёд кардай очаша. Ҳама садай очаҷон, шукри худо хона гармай, ай кор миём ба ҳазур хов мерам таги по нармай. Ту барои ма зиқ наша оча, хатим бачои нағзай, ҳамаш бачои намозхона. Бачои худо тарса камбудӣ надорем оча, фақат ёдат кардам тамом. Тамом сари шуд мепартом додарма гап занем ба имо ки бинам та очаҷон дар рӯи нуронӣ садқа устора бугӯи афта бачам сафед мекунад даста ойликам қариб омад хонаи мара вардош усто ки рӯзи туямуҷа мешинан мара дӯстом майли очаҷон ма бирам намози шома хонум дар дуомай худо оча баҳри саломатӣ хоҳум дар киса картаи Сбербанк саҳар кор бегаҳ хона ҳар бегаҳ интизорем пухтани авқоти хома ҳар вақте ки дар осмон самолёт бинум очаҷон мегум ғарибе пеши очаш рафта ки ма мондум кай меша рӯзе ки билети ватан да дастам боша да самолёт рӯсӯи ватан ғарибӣ ай пасам боша кай меша рӯзе бини ма ай дард ромадам бугум очаҷон ёдат кардам ина пешат омадам безор шидам ай дурӯғои телефонӣ ки мегум созам дурӯғам механдам зиқи ма истакни ай овозам иҷа ҷавонид медава ғарибӣ мекна пират оча бахш ки ростша намегад бачаи мусофират кош кӯдак бошам дӯст дорем кунӣ ки ғарибӣ куштма рости гап аст. Дадаш ку Шукри? Дада ку? Шукри. Шукрия? Дада ку? Бушунунуш да истал. Да истал хушру бушунунуш. Ана. Шукри. Дада ку? Шукри? Чуклия. Чуклия. Чукли. Чукли, пукли, мукли. Адикик. Дадаш ку? Дада. Дада не та. Амия дадаш и бобош, ай бобош. Чукли. Дада не та. А? Дада не та. А? Дада ку? السلام دخترکای خوشرو. السلام دخترکای خوشرو. بچت و دیده؟ ابا او مروان مای ترکنا پشورم. اوه. ماما میگه ماما. ماما بده ماما بده.